дар мақомоти асноди ҳолати шаҳрвандӣ фавт аз бемории коронавирус ба қайд гирифта нашудааст, гуфт Фараҳманд Нарзизода, мутахассиси пешбари шӯъбаи раёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар вилояти Суғ зимни нишасти хабарӣ. Афзуд ки аз ҳисоби норасоии шадиди кори дил ва шушҳо 109 нафар ва аз ҳисоби бемории илтиҳоби шуш 203 нафар дар вилояти Суғ фавтиданд. Lekin iltihobi shush va 300 چند عدد ما وای کردیم نمی‌دونم یکم تو شما ولی اثبات کردن که اصلا این نتیجه التهاب شش را خود کردید رفته دادمش برای اینکه با خدگیری دولتی و در اساس معلوماتنامه تیپ صورت میگیره این چیزی یکم خیلی وای نیست برای اینکه آمور و ما در اساس بخیری ما و معلوماتنامه تیپ و فود بخیری دولتی میگیره یعنی کرونا التهاب شش هست. дар ҳамин давраи соли равон дар вилоят 6063 нафар фавтиданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 285 нафар афзоиш ёфтааст. дар байни нишондиҳандаҳои зикр гардида кӯдакони то ба 1 сола ва кӯдакони мурда таваллудшуда низ дохил мешаванд, гуфт мутахассиси пешбари шӯъбаи раёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар вилоят. дар соли равон 7945 нафар аз қайди никоҳ гузаштанд ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 610 адад кам арзёбӣ гардид. Фараҳманд Нарзизода афзуд ки ақди никоҳ дар байни шаҳрвандони хориҷӣ низ دیده می شود. قانون مقرر کرده است برای شهروندان خارجی عقد نکاح حتمی است. در ولایت اگر عقد نکاح خارجی در نظر گیریم اگر 18 عدد نسبت به همین دوره سال گذشته یک عدد زیاد است، لیکن همون 18 نفر اهنامه نکاح پورا فرا گرفته شده است. به اهنامه نکاح ما حقوقی به خارجی دولتی عقد نکاح نداریم. رسمی کنترکت. رسمی کنترکت. عقد نکاح و اهنامه عقد نکاح بین شهروندان ما این اختیاری است، خواهد میبندد نخواهد نمیبندد، لیکن ما نسبت شهروندان خارجی حتمی است. бештари онҳое ки ақди никоҳ басанд аз кишварҳои Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ва як ҳолати бешаҳрвандӣ низ ба қайд гирифта шудааст. дар 6 моҳи соли равон 161 адад ҳолати бекоршавии ақди никоҳ дар шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст. Раънохун Турахонова, нозир коргузори шӯъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳри Хуҷанд зимни суҳбат гуфт ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 43 адад ҷудошавии оилаҳо кам мебошад. ба гуфти ӯ пас аз пайдоиши бемории коронавирус бекоршавии ақди никоҳ аз ҷониби шаҳрвандон нисбат ба солҳои пеш кам шудааст. аз 161 оилаҳои ҷудо гардида 119 адад оила бо воситаи қарори суд ва 42 адад оила бо аризаи якҷоягӣ аз ҳам ҷудо гардиданд. дар вилоят бошад дар ин давраи соли ҷорӣ 1922 адад сабти бекоркунии никоҳи оилаҳо ба қайд гирифта шудааст. аз ин нишондиҳанда 1251 адад бо қарори суди шаҳру ноҳияҳои вилоят буда 1573 нафар кӯдакони ноболиғ аз тарбия ва меҳру муҳаббати яке аз тарафҳо дур монданд. гузориши Саид Мухтор Сейданвар, Файзулло Хон Обидов барои барномаи иттилоотии хабар.